Ассалому алайкум подписчикони азиз ва меҳмонони канали мо. Хуш омадед ба видеои имрӯза. Чихеле ки бисёре аз подписчикони мо дар бораи анами мебелои нав хоҳиш карда буданд ки мебелои арзонтарака ба навор гиред. Марҳамат, ман имрӯз видео кардагим, бинед. Анами мебелое ки сафедое ки шумо мебинед и 10,000 сомонай. Анамин комплекти сафед аз сабабе ки ҳам сифаташ навзай ва ҳам анами вайша бинед шифонеру дигар чизош беҳад барошам паҳми хушрувай калонай ва сифати хуб кати истеҳсол шудагиай. 10,000 сомонай. Касое ки мебел гирифтан мехоҳа, ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед, ба шумо ҳамаша бо мефаҳмонанд. ҳозир мебелои арзонам ҳаст. ман шуморо якта ба якта нишон метиҳам, нархоша гап мезанам. агар ба шумо маъқул шуда боша, метавонед омада харидорӣ кунед. яна 4,500 сомонай, яна комплект. бинед чӣ хушр метова. баъд бози дигарошам ҳаст. ана инаш боша 5,000 сомон. сафед. ами кадомеша ки шумо интихоб мекунед, ҳавайша бо тайёр мекунану ба шумо равон мекунанд. доставкашон беплай дар дохили Душанбе ва берун аз шаҳр боша камакак бо дигартарай нархош. иам 5,000 сомон. бинед бо анай хеле дора. иам сафед ози бисёриё ами мебелои сафед мехаранд. и 5,500. ҳами комплектама дар назар дорум дӯстони азиз. мисол диван, шифонер ва анамо оинаву тумбучкош. и 7,500 сомон. ана инамуд комплекташ. бо ҳаст 6,500. 6,500 сомон. анами комплекти хел спальни гарнитур. 7,000 сомон. и 7,000 сомонаш дӯстони азиз вайш тахташ белорусский тозаяй. баъд анаи стенка 4,500 сомонай. стенкаи 4 метрай ба фикрам. и ози бо ҳамина комплектш ҳастай. ина марҳамат. иҷада стенка кати ами комплект 5,500 сомон мешава. ҳамроҳи дивану оина. иҷада тумбучкане ки надора. бинед стенка ҷои шифонер омадагиай. 5,500 сомон комплект. баъд инамудаш боша 8,500 сомон. сафедои хушрӯ бинед 7,800 метиян. и аҷоиб моделаш фасон. тамошобинони азиз, бисёриё дар бораи диванои тоқа пурсида буданд. дивани доодамаи тоқа аз 800 сомон боло мефурӯшанд. марҳамат, занг занед ами рақамода бо мефаҳмонанд. 8,500 сомон ана ин намуд комплектай. ино глянцеви туркиян. вайш материалаш глянцеви туркияй. баъд ҳамино бо дуюм сорташ ҳастай. 5,500-4,500 сомон. ва ё бошад тахтои матвиян. мисол матвии чи беларусан. ана ин намудам беҳад вая нағзай 7,500 сомон. ана шикафош, шифонераш, баъд оинаву диванаш. и калонай. нисбатан ба ваё диванаш боуш калонай. ина марҳамат арзон 4,000 сомон комплект. бо аз ҳамино 3,500 сомонаям дорем гуфтан. шумо доир ба анамин 3,500 4,000 агар ки харидор бошед, метавонед занг занед. ба шумо сураташона равон мекунанд ва баъдан метавонед интихоб кунед. як чиз дига ки ҳами мебелни салоне ки ман ози видео кардаистам дар Корвон Сити 2 этажда қарор дора. марҳамат, бо ба худи фурӯшанда занг зада ва ёшона суроғашона аниқ кунед. анаи комплект боша 9,500 сомонай бо арзон мешава. иям ваяй бинед шкафош купеяй. иҷада бисёр шози дивану оинаошон соз кардагӣ нестай.
ҳамхе барои намуна яктаями шифонерашон аст. ана ин намуд ҳастай. Шифонери тоқа касое ки мепурсанд аз 1800 сомон сар мешава. шифонерои намхе калони хушрӯ 1850 1800 то 2200 ози ман нишон метиҳам бо 2200 2300 чанд хеле ай. иҷара бинед иҷа бисёртараш анами ваёшон ҳаст. шифонерошон асос кардагиян аз сабабе ки ҷои бисёр мегира диваношон ҳози сос кардаги нест. анаи комплекти сиёҳ 5000 сомонай. анами вая шифонери сиёҳша бинед диванаш купеяй диванаш гуфтеста мебахшиш ваяш анамин шифонери тоқа агар харед 2300 ай. на марҳамат бинед комплектда 5000 сомон а тоқаш 2300 ҳамин намуда. дар иҷа бо анаи комплектҳо ҳастай 5500 ҳамроҳи дивану ойнаш. дӯстони азиз ба назар бигиред анамин намуд шифонера на болора бинед тумбучкош катик вайш трюмош баъд ойнаву диван дора. инаи диваношонай и пуштакои ами диванай танҳо ки сабират кардан дар кор ана вайш боша ойнашай қафогиш нами хел вай доран арка меган чӣ меган фасонош ҳастай. кадом намудеша бахтон бо интихоб мекунед диванашда туғри карда метиян. иҷада хонтахто ҳастай янами намудаш 350 ай 1:1.5 ай. дарозиш 1.5 ай бараш 1 метрай. бо дигар нархошам ҳаст қиматошам аст калоношам шумо метавонед омада бинед. 7000 сомон анаин коричневи комплект 6 дараи шифонераш бинед ҳамроҳи дивану ойнаш. иҷада дӯстони азиз анами ваё ҳастай сандуқо. ин сандуқо 500 сомонӣ кандакорӣ кардагиай чӯви тоза бинед калони хушрӯ ба қувват 500 сомонӣ чанд нусхаи анами гулоша бинед кадом намудеша ки интихоб мекунед омада аз наздик бо тамошо кунед. чӣ хеле гуфтам иҷае ки ман ба навор гирифтам Корвон Сити дар Корвон Сити қарор дора. ана марҳамат 650 сомон ана ин намудаш сандуқора баъд майдачаош ҳастай 300 сомонӣ. дӯстони азиз хулоса дӯстони азиз имрӯзаи видеои мо ба поён мераса. худо хоҳа бо дигар видеоям мешава. моро интизор